Дар телевизор чӣ гап боша ку? Дугон, чӣ хеле сози нағзӣ? О, дугон, о. Барои Наврӯзӣ ягон платья харидӣ? Не, ҳоли нахаридам ягон платья. Ту харидӣ барои Наврӯза ягон платья? Ман уже харидам, дута платья харидам, ай. Ай куҷо? Чакан Хаус. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Ин барномаи иттилоотии хабарҳои тару тоза. Дар студия ман Тутинисо, Тутинисо. Ай, хаб яску. Ин ҷавондухтаре, ки дар рӯи экран мебинед шумо, ин ҷавондухтар аз мағозаи Чакан Хаус ду платья дуздида, аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. Шарманда не. Касоне ки ҳамин духтарро агар ки бубинанд, ба номерое ки дар рӯи экран ҳаста занг занед ва ба мо хабар диҳед. Хайр, дӯстони азиз, то боздид бо шумо будам ман Тутинисо, Тутинисо. Хайр, ман рафтам хона. Хайр. Куҷо рафтӣ? Бесто, тамошо када канса. Ай вақташ Ҷамилаи диздикш мегуфтанд, да ҳами мактаб, да ҳами ҷарам ҳами короша касте. Ина да ахир да новости вроварданаш. Де на охие.